ناودالن تا ویدیو پیشم برامد نمیدونم کیایو نمیدونم چیایو درباره کی زولشکا گپ زده با چی میگه وای либосот ай прокат байди дига кас открою вам секрет инами 99% ҳофизои номии мо байдо дига каса мехунанд ака бечора я дихта хонда барои пешравиш шумо дар назартон тофт вес дунё мехуна байдо дига каса дар назартон натофт я бечораро ёфтан ки ягон кас да ответ намета ягон кас да ягон чи намега дига ами любой сатили ова ёфтан дар тори сари ҳами мерезед бо хай майли иш либосош ай прокат охе проката барои чат кушодан бо бечора бизнесмено чи бало чи гуноҳ доранд дар пеши прокат мекушодиан ту боши за патло медонист ай прокат либосгирира хеле дар танад либоси худо медона ин блогери ба ақл ба прокат кор мекунад барои он ки нама як бор ин либоса пӯшидам дуюм бор пӯшидам сеюм бор пӯшидаш наметавонам патоша мардум обязательно гапша мезананд ту дигар либос надорӣ гуфта ака ин мардуми моро любой кор кунӣ гап мезананд не ки инами лично ма ай либоску безор шидаги ма уже намедонам кида тақсим кунам уже ҳама хешта барои ма дарак доранд ки то што ҳама либосои ман нав ма мепророметам уже ҳамашон вообще дар фикри либосу харид нестам потому что ки ҷонон мехара ва мета баъди ду бор пӯшидагиш ма дар чиво пул дар либос бисёр сарф кардам ва медонам ки гуноҳ ай либос хари не ки ай пушти корум шида мехарам тез либос мара шкафом ку лав даҳанаш пурра уже имрӯз пагаку ма я шкафи дига бояд калон бигирам ки ма дута шкафи калон дорам дар хона ҳамаш либоси ма пурра одам ба ақл ба прокат кор мекунам бо мо нафаҳмидем ки ҷо прокат либосгирӣ западло буда қарус ба либосҳои западло шукадай илоҳи накам ки ай проката ё ки ай гиҷо ай секонд-хенд боша либосаш ту бугу ту худ ки ака дусе блогери номи гап задан шарта дига сагои лошахӯр хелешона худам фаҳмидистам сагои лошахӯр бо бихезаи ҳамун темае ки дусе блогер гап задан бо шуморо хутона кӯш кунед агани дар ҳаёт никтоен хутоя западлоен хутона кӯш кунед ки як одами дигара айдами блогеро гап заден хай майли ма фаҳмидистам ва ё аудитория хучона ту барои ки гап зистай ту ки вообще тура голос ки дода яй вообще инами ту наметавони ранги ҳамун духта муваффақ шидан хеле дар муддати калта дар муддати кӯтоҳ ту наметавони ранги намои қа пешравӣ кардан ту гиҷо гап мезанӣ ки тура дух додай вообще гап занида ба худо ма айтани ҳамун золушка мешидам ку яъне ҳамун меғавҷидум инами хали нида блогерора што дига дух намекард ягон ташсини ма гап занам вай ба худо